ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони самонаи канали Авто ТВ, мардами ютуб. имрӯз охирон навор мешава ки дар соли 2024 пага 2025 медра табриктон мекунам. навор кардам бар шумо. хулас дар навори имрӯза хонаҳо аз 150 000 сар мешавад то 298 000 сомона ҳастай. бетараф набошем бардор, касе ки дар ми канал нав омагия лайк подписияро фаромӯш намекунем. агар ки дошта бошин хона ё ки мошин чӣ мол маҳсулоте аст, ватсап дар биносиан ҳамвақт Авто ТВ дар хизмати шумо. гапа зиёд намекунем дӯстон, навори имрӯзаро дар ҷори баҳзор бишне. хулас навора каротки кагем хонаҳо бисёранд, барое ки дар Россия ҳозир ютуб маҳкамай VPN қатъ медароем, вақти зиёдтурро нагирем бардоро. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи коридор ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз уми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. ба эълони якми имрӯзаон мегзарем инак дӯстон. акамон навор кардан ба мо равон кардан ки ман имрӯз пешкашро мекунам бародарҷоно. хонаи фурӯшӣ дар Ҳисорай, дар шаҳри Шарора. хулас ҳами Шарора дар центра да, хона дар центри шаҳр аст. як комнатага 38,5 метри квадратӣ дорад бародаро. нархш акаун 165 000 сомонӣ мегӯяд. боз аз номи канали Авто ТВ занг бизанен, арзон мекунам меташмад. хонаро наздикиша мактаб ҳастай бардаро, масҷидам ҳаст, беморхонаам ҳастай. ами хона худаш рӯ парои садика бардаро. ами сар тайтреза меброри садика мебини бардаро. ремонти хона монтаж катуркааге, сантехникӣ корошам кардаги, корои сантехникиам кардаги. намарҳамат касе ки Ҳисор шаҳри Шарора хонахар ҳаст, акамон да занг бизанен. рақамаш 108 18 06 80. ватсап ҳам дорад, ами рақамо дастиам ҳастай. занг зем муроҷиат кунед. соли навай дигар рақам бисёр бардаро. хона навхи ҳолат, навхи состояние, ремонт, монтаж, катур, корои сантехникиш 100% каге. нашуд документ мега умуман проблема нест. мақсад ягон грамм дили дур нарава. мақсад дар Ҳисорай хона дӯстон. касе ки харидор аст 165 та боз ҳатман муомила дорад. ба дим эълон мо мегзарем инак. эълон димон хонаи фурӯшӣ дар Гулистон, дар Қайроқум, дар Чорух, дар он касе ки агар бишносаш, касе ки аз Гулистон аст бардор, шумо медонед хаи ҷора. де комнатага дар якум этаж айни ҳол, яъне ки ям сексия бардор. 34 метри квадратӣ. нархш 165 000 сомонӣ. бардор, барои чи и хона ремонтш созай, мақсад состояниш 100%, бо тамоми ҷиҳатош хубай, нархш арзона биган. агар ӯ хонае ки дар Шарора бад, ӯ дар центри шаҳр дӯстон. ина марҳамат, агар ами хона маъқултон боша, акада занг бизанед. рақамо охираш 84 98. ба сеюм эълон мо мегзарем инак. эълони сеюмон хонаи фурӯшӣ дар Хуҷанд. вообще хона бардоро люкс кардаги чотка тёплияда хона. як комнатага неки цоколни этажа бардоро. цоколни 38 метри квадратӣ дар 13 микрорайон. нархш 190 000 сомонӣ. рақамон 128 88 87 11 дӯстон. ватсап астай, намарҳамат кунен. бовар кунед, агар соли навяй яъне трақопрақе аст ки дар Хуҷанда бардоро. ина марҳамат, цоколни да касе ҳавас дошта боша. хона вообще-то люксай, чотка люкс, гарм. касе агар маъқул боша дар Хуҷанд, акара занг бизанед, боз ячи муомила мекунад қаттон. ина марҳамат бинед жилентуна. ба чорум эълон мо мегзарем инак дӯстони азизиман. эълон чорумон хонаи фурӯшӣ дар Файзобод, кӯчаи Исмоили Сомонӣ. як комнатага дар чорум этаж айни ҳол қарор дорад, яъне ки 40 метри квадратӣ бардоро. хона бовар кунед, агар ба нархи худаш, нарх хеле нархи ба инсофона мондаги, нархи мардакӣ мега ку 200 000 сомонӣ. дар нархш арзанда
неки боз муомила дорад дӯстон. Рақамо 201 16 67 76 WhatsApp астад. На марҳамат кин срочно фурӯхта мешавад. Як комнатага новостройка и домо дар домои навай бордор, яъне ки домош кӯҳна нестай. Дар назди роҳи Калон, главни дорога меку. Кӯчаи Исмоили Собунӣ дар Файзобод. Занг бизан акада боз ячи мегзара. Панҷум эълон мегзарем инак. Эълони панҷумон як тайга коробка бордоро аз Норак. Хонаи фурӯшӣ дар Норак дукомнатага дар дуюм этаж квадратша неки гап надорам. 51 метри квадратия. Ремонти хона бардор хатон дидестен уже коробкаи холӣ кардаги мондаги якамон. Нархаш 160,000 сомонӣ. Рақамон 133 06 06 59. WhatsApp астаи марҳамат кине харидори аниқ бошад мега. Боз биёя хонаро аз наздик бибина. Дар доми Ҳоҷи Саттор мега. Мешносена бардори Нораки амҷа бошан агар ошёнаи якум дар дуюм этаж қарор дорад ин хона. Марҳамат. Шашум эълон дом мегзарем инак. Эълони шашумо хонаи фурӯшӣ дар Хуҷанд. Ду комнатаи бародаро неки цокилняй 43 метри квадратӣ дар 18 микрорайон. Бовар накунӣ, агар ҳози хидамам қасум медоштам ҳамин хонаро хидам харидорӣ мекардам. Хона вообще да нархаш да состояние худаш баъзеҳо мега арзанда, баъзеҳо арзанда аст мега. 265 та хай каста агар маъқул бошад дӯстон марҳамат кинен. Рақам 927 10 70 08 WhatsApp астад. Цокилни этаж як хонага, ду хонага кайга мега, як хонага ду хонага кайга 43 метри квадратӣ. Ремонт нав шудага, тёпли пол бардоро, адресаш 18 микрорайон. Ина марҳамат люкс, хонаи люкс. Нашо документҳо умуман проблема нест. Мактаб, мағоза ҳамаш дар наздикия хулас. Занг бизан акада ячи мегзарам. Ҳафтум эълон ном мегзарам инак. Бовар кине ай тарақ парақа видео карда нашисе. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода маҳаллаи 4 меган дӯстон. И хонаам люксай. Ду комнатага дар 6 этаж. Квадраташ калонай бардоро. Қариб 2 такам 50 метри квадратӣ. Нархаш 220,000 сомонӣ. Боз ячи муомила карда мешавад. Рақамон 134 70 70 92. WhatsApp асаи Шеруинар. На марҳамат кине занг бизан акада срочно фурӯшия мега. Харидори аниқ боша, марҳамат биен. Хонаро аз наздик як бор дига бинен. Маҳаллаи 4 доми 6А дар 6 этаж. Ремонти нав бо тамоми шароиташ бардора. Ҳамаи чиза дора. Аз ягон ҷиҳат камбудӣ намекашен шумо. Дар Турсунзода маҳаллаи 4 каси харидора марҳамат кинед. Ба 8 эълон мон мегзарам инак. Эълони 8 хонаи фурӯшӣ дар Хуҷанд. Ду комнатага дар 4 этаж айни ҳол квадрати янсфоза бардор. 32 микрорайон, нархаш 298,000 сомонӣ, боз муомила. Рақамҳои дастӣ ва ҳам WhatsApp якамона ина марҳамат мондем. 929 00 00 35 WhatsApp аст. Ду комната дар 4 этаж айни ҳол. Нашоид документ бардоро умуман проблема нестай. Конкретни агар намхоҳи конкретни харидор боша мега биёя хонаро аз наздик бина. Квадратш бад нестай бардоро 45 метри квадратӣ я оилаи калон мақсад меғинҷа имҷада хулас. 45 метри квадратӣ боз ҳадма муомила дора. Агар маъқултон боша занг бизан акада боз муомила. Короче. Нҳм эълон монда мегзарем дӯстон. Эълони нҳмон хонаи фурӯшӣ дар Вахш. 3 комнатага 2 сотиқ замин дорад. Яъне ки ин хона хонаи заминиай дӯстон. Нархаш 290,000 сомон. Рақамон 134 10 45 71. Дана ҳамин рақамо бардоро WhatsApp астаи ва ҳам дастӣ номеро ҳамаш тисел. Занг шо мизанем бардоро. 3 дар хона 2 сотиқ замин. Ошхона, анҷемхона ҳамаш ҳаст. ҳоҷатхона ҳам дора ҳатто ҳаммом. Бо тамоми чизу чораш бардоро хона дестен фурӯхта мешавад. Нашуд документҳо умуман проблема нест. Агар харидори конкретӣ боши бародар, марҳамат рафта хонаро аз наздик бибин, боз муомила. Ба даҳм эълонмон мегзарем. Эълони даҳмон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон.
3 комнатага 8 сотиқ замин дорад. Заминаш беҳад калона бардор. 8 сотиқ замин. Нархш 140,000 сомонӣ. Нархи хеле мардаки мондагӣ. Рақамон 912 36 76 бардор ҷуно. WhatsApp аст ва ҳам дастӣ. Срочно фурӯхта мешавад. 3 комнатага хона 4 тарафш маҳкам кардага дарвоза мондагӣ бардор. Агар маъқул тамоша ҳатман занг зада муомила кинем, муроҷиат кинем. хулосига бардоро як чи сол нашудисенеки 11 эълом нагзарем. видеои ман имрӯза ба фикрам гарини бад қизиқ гузашта шумо да бардоро. эълони 11 монда мегзарем ака дӯстон. хонаи фурӯши дар ёвонаи деҳаи Кулобод мега. деҳаи Кулобод детажа 5 комната дорад дӯстон. 5 сотиқ замин плюс и нархш 240,000 сомонӣ. нархи бақагӣ. рақамон 131 44 79 69. WhatsApp астай марҳамат кинен. 4 дар хона 5 дар хона 2 коридор 5 сотиқ замин. медрой бардор зиндагӣ мекунӣ. алиш меша мега мошин қатӣ. мошини арзонтар боша, мақсад боз болои пуламти хеле вариантам ҳастай. ҳатто бардор хона ростига люкс кардагӣ. ина марҳамат каси да маъқул боша занг шуда бизан. дӯстон мерасем ба анҷоми барномамон. видеомон тамом меша ҳамҷода. баъри менато шербачои як донаи лайкчара илтимос фаромӯш накунен. дами канал ҳатман подписатсия кунен. агар ки дошта бошен хона, мошин, чӣ молу маҳсулоте ҳаст, WhatsApp да бинависонем бардоро. мисли ҳамин инсонон мегирам, дар навраҳои оянда рекламатон мекунам. бохӣ дар паноҳи худо бошен. то навраҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. дӯстон, паноҳтон ба худо.